яъне ки аблава ё бо зур ба хизмат бурдани ҷавонон барои нашр кардани наворҳои аблава ё барои хабарҳои бардуруғ музди маоши кормандон мешаванд. Посолствои Тоҷикистон рафта меган возвращение на родину, мегирим мерим меган. Ва иш проблемаи май чизе ки фора менависам, барои ки ма дар бораи ҳамун чиз гап мезанам. мо аз ширкати Шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиумная паста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати Шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Тамошобинони азиз, як хабари нав баҳри шумо пешниҳод мекунам. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед ва баъдан комментарияҳоро мехонам то охири навор бо диққат тамошо кунед. Аз шумо танҳо мора дастгирӣ кардан. Пешниҳоди ҷазоб барои навори сарбозшикор, яъне аблава. Масъулони Вазорати дифои Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карданд ки барои пахши хабарҳои бардуруғ дар бораи шарту шароити хизмат дар артиш аз ҷумла сарбозшикор ҷарима ё ҳабси маъмурӣ таъин карда шавад. Пешниҳоди онҳо ба парлумон рӯзи 12 июл расонавӣ шуд. Аз ин ҷиҳат қайд намуданд ки қонун шояд як муддат пахши чунин хабарҳоро дар расонаҳо камтар кунад, аммо овозаро дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар мекунад. пинҳонкорӣ бештар мешавад. Инчунин қайд кардан мумкин аст ки дар Тоҷикистон баҳору тирамоҳ ҷавонони аз 18 сола то 27 сола ба артиш даъват карда мешаванд. Яъне тамошобинони азиз, чихеле ки мо қайд намудем, ба Парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол танҳо пешниҳод кардагӣ ҳастанд ки барои нашр кардани наворҳои аблава ё барои хабарҳои бардуруғ баровардан аз ҷониби ҳамун частҳо ба байни мардум ҷаримаи маъмурӣ ё ҳабси маъмурӣ нисбати ҳамон паҳнкунандаи хабар раво мебинанд. Имрон Салимов нависонда: брат, саволи мада ҷавоб надодӣ. Туғрияй, саломат бошӣ. Бахшиши зиёд бародар ва касое ки ба саволотон ҷавоб намегирен узр мепурсам аз шумо, чунки бисёри нафарҳо саволҳои такрориро ҳамарӯза пешниҳод мекунанд. Касое ки мехоҳанд сари вақт ба саволашон ҷавоб гиранд, ина номи инстаграми ма. Бидорен дар ҳамин инстаграм саволотона рой кунед. Азизҷон нависонда: акама канали шуморо дастгирӣ мекунам ҳар вақт. Ма як савол дорам. Агар ки официально кор кунӣ, налог месупорем, мегӯянд ки баъди якчанд сол налог сумро бармегардонанд, якчанд фоизашро. Ҳамин гап рост аст? Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ё дар Федератсияи Россия дар кадом давлат дар назар дорӣ? Вале дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар Федератсияи Россия рам боша, барои пардохт кардани налог вақте ки шумо пенсиони фонд мекушоед, дар ҳамун ҳолат аз фоиз мисол ба шумо гузаронида мешавад. яъне агар ба назар бигирем, мутобиқи қонунгузорӣ ва бюҷети давлатҳо ба назар бигирем, налог супоридан, пули мусор супоридан, пули свет супоридан, пули ҳар чизеро ки мо пардохт мекунем музди маоши кормандон мешаванд ё ки нафақапулӣ ҳамун нафақагиро мешавад. Ойбек нависонда: салом алейкум, аснавани бародар ё ки хоҳар гражданин шудан мумкинай? Мумкин нест бародар азиз. Танҳо бо аснаванияи падар ва модар ё ки бо аснаванияи ҳамсар ё ки падар бо аснаванияи фарзандо метавонанд ки соҳиби шаҳрвандии Россия шаванд. Одинаев нависонда: салом алейкум ака, як савол доштам. Одаме Москва омадай 5 моҳош намераса ба 18 солагира, ҳамира патент мекунанд ё ки не? Не бародари азиз, мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия то ба синни 18 солагӣ нараса барои кор кардан иҷозат наметиҳанд ва патент ҳам дода намешавад. Парвиз Ғафуров нависонда: салом брат, дар кадом асос мешавад тест гирифта шаҳрвандира? Ҳози ЗАГС қати агар документота супорӣ барои паспорт то кӯдакдор нашавӣ, паспорти сурха намегирӣ. Ба воситаи падар ё ки ба воситаи модарат метавонӣ ки соҳиби шаҳрвандии Россия дар муддати 3-4 моҳ бошаи бародари азиз. Федя нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ду бошид, менависам ҷавоб намедиҳед. Документҳои мара дизиданд. Ман метавонам документҳои худро барқарор кунам. Посолствои Тоҷикистон рафта меган возвращение на родину, мегирим мерим меган. Бале бародари азиз, агар ки барқарор карда мешид, ин қадар мардуме ки документҳошона гум мекунанд ва ё барқарор мекардан далши дар Федератсияи Россия мемонданд, лекин барқарор карда намешавад. ҳар касе ки документоша гум мекуна, бе ягон ҳуҷҷат мемона, вай мерава аз коргарои консулгарии Тоҷикистон ё ки аз сафорати Тоҷикистон
ҳуҷҷати возвращения на родину мегира меояд ба Тоҷикистон. Тамом. Камолов нависондай: аблаҳ воима мекунӣ ки бинан гуфта. Воима мекунам, чӣ коре мекунам, намекунам, не ки рума сиёҳ намекунам, номи видеоро дурӯғ наменависонам. Чизе ки дар дохили видео гап мезанам, ай гапҳои худам мегирам, номи видео мемонам ва иш проблемаи май, чизе ки фора менависам, барои ки ман дар бораи ҳамон чиз гап мезанам. Муҳаммадиев нависондай: дигар корда гузаштан мехоҳам, вай корда патент дар кор будай, то чанд моҳа патент кардан метонам. Дар ҳолате ки агар ай Тоҷикистон Россия омадагӣ бошӣ ва патент кардагӣ набошӣ ва дар ягон ҷо бепатент кор кардиста бошӣ, кори дигар гузаштанӣ бошӣ ву уҷада патент лозим боша, агар аз 1 моҳ зиёд гузаштагӣ боша истодани тира дар Россия, ту мераи аввал ҷарима пардохт мекунӣ ва баъди пардохт кардани ҷарима ҳуҷҷатота барои гирифтани патент қабул мекунанд. Фирдавс нависондай: акай Сорбон хабарои нав ба нав ҳамадам мефаҳмонӣ, хаста нашав. Азор раҳмати калом бародари азиз, кӯшиш мекунем ки доим дар хизмат бошем, хабарҳои нава бирасонем ва то ҳадди имкон саволое ки мефаҳмему медонем ҷавобша ба шумо бигардонем. Шаҳриёр Бозоров нависондай: ака сози хуби ҳамин мо аз залатая корона қарз гирифтагем, агар наспорем чӣ гап мешавад? Бародари азиз, як мисол меёрам ба шумо. Агар дар Тоҷикистон қарор дошта бошен ва аз банкҳош пул қарз бигирен, дар ҳолате ки пула бар нагардонен, фикр кунен чӣ гап мешавад? Мераванд дар суд ай болотон шикоят мекунанд ва через суд пула барқарор мекунанд. У дигар давлат ҳам ҳамин хелае. Агар ки пула пардохт накардӣ, дар суд метиҳанд ва через суд вақтат метиҳанд пула пардохт мекунӣ. Ва як гапи дигар, агар ки пула пардохт накунӣ ву Тоҷикистон биёӣ, ҳамун пули пардохт накардагӣ ито фоиз хӯрда бисёр мешавад ва мумкин дар ҳамин Тоҷикистон ҳам проблемат карда бутонанд ё ягон огоҳиномат рӯй кунанд. Ба ҳамин хотир ай ҳар ки ҷои қарз мегирен, ура пардохт кунен. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.